саксофони алт ира ягон ҷоша таъриф намекунем. ин таъриф бисёриҳо дорем бародаро. хуб фақат чӣ метавонам гуфта? алт саксофон, подставка барои саксофон, беспроводной микрофон барои саксофон, яъне беспроводной на иша дар саксофон мезани, иша дар аппаратура зарядкати, яъне беспроводной микрофон барои саксофон. як комплект троссе ки дохилаш 10 та дорад бародаро, плюси чамадони саксофон. нигоҳ кунед, ин стандарт ягон ҷоша таъриф намекунем. стандарт не ҳамчи ҳастад. хуб чӣ дорад дохилаш? да ремень барои саксофона кашои кардам, ременти рементҳои чамадон, салфетка барои чиста, резинак барои таги дандон просто нашикастан, перчатки, равғанак. ҳама инамиҳо бародаро холи дар комплектай 3500 сомон мешавад. подписчикои каналда, подписчикои саҳифада 3300 сомон любой ҷои Тоҷикистон роӣ мекунем. фақат меоем мегӯем ки ман подписатсия кардагӣ нишон метем, 3300 сомонда обши мепечонӣ мебарӣ. ҳамаи маълумотҳо барои тамос гирифтан дар рӯи наворай метавонем бо дар алоҳидагӣ ҳамаи ин чизое ки ман барои шумо пешниҳод кардам, яъне ҳамин чизора метавонем бо дар алоҳидагиам дастрас карда битонем. ин намуди микрофонҳо се вариантҳо дорем, қимматтарак дорем, бо то 1,5 дорем микрофонҳоро. фақат бинависед ҳамаи маълумотҳо дар рӯи экран ва дар описании поёни навор.